лавуайзи олами асри 18 фаронсавӣ аст. Вай асосгузори кимиёи муосир мебошад, яъне илме ки материяро меомӯзад. лавуайзи бо материалҳои гуногун таҷрибаҳои зиёде гузарондааст. яке аз ин гуна таҷрибаҳои муҳими ӯ тадқиқот оид ба об аст. вай нахустин шахсест ки таркиби обро муайян кардааст, яъне об аз газҳои оксиген ва гидроген таркиб ёфтааст. ғайр аз ин ӯ ҳамчунин ҳангоми нафасгирии ҳайвоноту наботот мавҷуд будани гази оксигенро омӯхтааст. оё обро истеҳсол кардан имкон дорад? обро мо дар шакли табиӣ дар баҳру дарёҳо, уқёнусҳо ва кӯлҳо пайдо мекунем. онҳо аз абрҳои осмон ба воситаи борону барф боришот ба замин мерезанд. об материяи табиӣ аст. аз ду намуди газ, гидроген ва оксиген иборат аст. албатта дар лабораторияҳои кимиёвӣ обро ҳосил кардан мумкин аст, лекин на ба он миқдоре ки табиат онро ба мо ато мекунад. барои он ки дар лаборатория об ҳосил карда шавад, ду моддаи таркиби он аз гидроген ва оксиген бударо омехта мекунанд ва онҳоро то ҳарорати баландтарин мерасонанд ва об ҳосил мекунанд. ин равандро синтез меноманд. резин чаро меёзад? резин ашёест ки аз латекс ном материал тайёр карда шудааст. латекс як нави шираи растаниҳост ки пас аз кашидан, фишурдан ва қатъ карданаш хусусияти ба ҳолати аввала баргаштанро дорад. ин хусусияти ашё эластикӣ ё ёзандагӣ ном дорад. резин ёзанда аст, бинобар ин метавонад ҳангоми кашидан канда намешавад ва шаклаш низ вайрон намегардад. ёзандагӣ хусусияти материалҳои муайян буда бо ҳамин аз ашёҳои дигар фарқ мекунанд, зеро онҳо шакли аввалаи худро барқарор карда наметавонанд ва онҳоро материалҳои сахт меноманд. коғаз аз нахҳои селюлоза ки асосашро дарахт ташкил мекунад ҳосил карда мешавад. аз кундаҳои арракардаи танаи дарахт аррамайда гарди арра тайёр мекунанд ва бо об меомезанд. маҳлули ҳосилшударо бо кислотаи хлорид ва воситаҳои дигар шустагарӣ мекунанд, баъд онро коркард менамоянд, яъне бо об омехта карда аз он нах ҷудо мекунанд. маҳсулоти тайёршударо барои он ки рангро ба худ накашад бо ширеш омехта мекунанд ва бо воситаи пластинаҳои махсуси металлӣ фишор мекунанд. баъд онро ҳамвор карда хушк мекунанд. маҳсулоти тайёршуда коғаз мебошад. чаро коғаз қатъ мешавад? тавре ёдовар шудем коғазро аз дарахт боқимондаи партофҳои найшакар ва ё коғазҳои кӯҳнаи аз нав коркардшуда тайёр мекунанд, яъне хамираи коғазро ба пластинаҳои тунук табдил медиҳанд ки онҳоро ҳарчанд борҳо қатъ кунем ҳам намедаранд. он хусусияти ашё ки бо вуҷуди қатъ кардан намедарад каишӣ меноманд.